Ассалому алайкум дӯстони азиз. Хушомадед ҳама каса ба канали мо. Рӯзи ҳамаатон бахайру шодӣ бошад. Чӣ хеле ки аз сурати видео ва аз номи видео шумо мебинед. Имрӯза навор ма бахшида дар бораи худам камтар маълумот метиҳам ва дар борае ки ман чӣ хел кор кардам ва чӣ хел маблағҳои нағз ба даст овардам. Имрӯз як рӯзи хурсандии май бигем, ҳамин шаб бигем ҳамин фабрилик тамом шид каталог ва ман анамихе чӣ хеле ки диден лидер шидам дар ҳамин фабрилик. Бисёритон мебинем менависен ки моро мехоҳем кор кардан. Як аз 100% бигем 1%тон менависен ки и гапу корҳо дурӯғай. Дар аввал барои ма бигем ҳамин блогерӣ ҳамаи ҳамиё дурӯғ будан. Рости гап ман намедонистам, боварӣ надоштам ки пул мегирам. Просто мада чиш интересни буд, ман барои пул кор карданҳое кардам канала. Лекин вақте ки ҳар видеое ки мемондум мақсад бисёриҳо фикр, ақида, мақсад мара ё ки таъриф мекардан ё ки ягон гапи хуб мегуфтанд, медонӣ ман чанд қадр хурсанд мешудам. Барои комментария бигем бо видео мекардам. Тез ҳар рӯз видео мекардам. Рости гап як муҳлати 3 моҳ шуд ки ман дар компанияи Фаберлик дар группаи Манижа, номи каналаш Майя ТЖ кор дар омадагиам. Худшон айма майдан Манижа беҳад духтараки чусту чолоканд ва муомилашонда ман гап надорум. Суханронишонда беҳад бо забони ширин ҳарф меронанд, ҳарф кав мезананд. Дар вақте ки Манижа маро ба кор даъват кард, рости гап ман розӣ шидам, лекин кӯшиш накардам. Бигем ки хела 1-2 ҳафта ҳамихе беаҳамият будам. Баъдан гуфтам биё мекунам чӣ хел боша, хостум дига. Гуфтам мекунам чизи шудагиш. Баъдан гуфт ки ҳамихе одам меёбӣ, ҳамихе аз каналу ман эълон кардам ки мақсад ки кор кардан мехоҳад бия бо ман кор кунад. Як 40 занака бигем ман дар группам як группа ташкил кардам. Дар ҳамин ватсапам 40 занака дар группам даъват кардам ва ҳамашон занакои беҳтаринанд. муомилашонам хубай. Мо дар группамон ба ғайри кори Фаберлик ягон гапи зиндагии шахсӣ, мақсад ягон гапи зиёдӣ гап намезанем. Фақат кор. Дар бораи Фаберлик бисёриҳотон намефаҳмед, мегӯед фаҳмоне. ман бигем 100% намефаҳмам. ҳамин оста баъд ҳамаша одам ёд мегирифтай. ҳамин қаша фаҳмидам ки сол моҳи таваллуд, ном, фамилия ва дар кадом шаҳре ки ман зиндагӣ мекунам нависта дар Манижабону ман роӣ кунам. Ман ҳамин кора кардам ва маро регистратсия кард дар анамин компанияи Фаберлик. Баъдан ман бигем аллакай коргари Фаберлик ҳисоб хӯрдам. Баъдан ҳамаи ҳамун чизҳои каталог бигем дар уҷа порошок, собун, косметика, ҳама чизҳои рӯзғор дар уҷа ҳаст. барои ман 20% автоматически вақте ки ман регистратсия шудам барои ман арзон шуд. мақсад чӣ хеле ки мебинед ман дар яле зиндагӣ мекунам. дар ҷои мо мақсад на магазинҳои наздик ҳаста я на Фаберлик ҳаста бигем ки ман барам бигирам ва савдо кунам. ҳамаш тамошобино через ҳамин телефон, бо тариқи ҳамин телефон ягон ҷои мушкилӣ надорад. ман чӣ кор кардам? Ман бор заказ кардам анами через телефон Тоҷикистон апамда роӣ кардам. Апам ҳамсояҳошда, дугонаҳошда мақсад ман арзон гирифтам ку бода болош мақсад ягон копейка, ягон рубла, апам ягон дирамай сомонаи мон фурӯхт. Баъдан вақте ки ман якум перви шага гузаштам дар 3000 валоҳалам ба фикрам дами 3000 бор заказ кардагӣ будам. Оста бовар кунед накунед инами апаи ман бигӯм ки просто ҳамин хе кора кардам, лекин кори мара апам пеш бурд. Апам инами моҳи гузашта аллакай анаму 3000 1000 сомон карда мақсад бора бисёр кард. Оста пулша кор кард, ҷамъ кард. Мақсад бигем ки шампун 10 сомона 11 сомон фурӯхт. Мақсад вай мо якта шампун заказ намекунем ку 10 та шампун заказ мекунем. ай 10 та шампун 10 сомон мемонад. ҳамихе чӣ хеле мегӯянд қатра ҷамъ шавад, дарё шавад. ана ҳамин хел апай ман мақсад пул ҷамъ кард, кори мара пеш бурд. Баъдан ман якум моҳ бигем просто кор кардам, дуюм моҳу сеюм моҳуш не.
2 моҳ 3 моҳ ман просто консултант будам. Ман просто худам намебурдум охидаи ҷемо масалан ман дар ки мефурӯшум ин рӯсухчон мехаранд. Баъдан ана ҳамин шаб ман лидер шудам. Баъдан ба фикрам оста оста иншоаллоҳи ҷабор кӯшиш мекунам дигар шавқи ман зиёдтар шид. Ман мақсад дидам пулша пули фаберлика оилики фаберлика мақсад фоидаҳоша падаркаҳоша мақсад дар ин байн моро чанд бор духӣ падарка доданд, порошокҳои 5 килоҳаш падарка доданд, средстваҳо падарка доданд. Мақсад инро ман апан фурӯх пул кард. Ҳамаи ё пуланд тамошобино, ҳама ё ба меҳнати моҳанд. Мо ҳаракат мекунем, худованд иншоаллоҳи ҷабор ки баракатша метиҳад. барои ҳамиқа барои занҳои меҳрубон барои шумо чӣ гуфтаниям. Ман номерои манижара дар комментария закрепид мекунам. будроен номерашда занг бизанен. хоҳен қатима кор кардан дар группаи занҳои ма. Иншаб якчанд занҳое ки дар группаи ма буданд консултант шуданд. мақсад нав дар кор дуромадагиян. инами модари 8 кӯдакара будоне. инами 1 ҳафта шид ман амро дар кор қабул кардам. аллакай консултант шид. ҳамаш зависид аз шумо ҳамаш дасти худтон ҳамаи мо кӯдак дорем. мақсад анамо апа 8 кӯдак дорад. нигоҳ накарда ба ягон тараф кора пеш мебарӣ. мақсад канал кушодум, пул расход кардам, зато роҳатша дидам, зато пулша дидам. гапи мардум чизе гуфтанд нагуфтанд, шахсоне ки дар борам ҳар гап гуфтанд гапошон мондак, лекин ман аҳамият надодум. ба гапи кори худам кардам, канала пеш бурдам, меҳнат кардам. мақсад саҳар мехестам, корбори хонама мекардам. ман чӣ авқот пазам, чӣ кор кунам, тез тез авқот мекардам, хонама тоза мекардам, агарот медромадам дар кӯдакома хов карда, агарота кор мекардам, видео мекардам, ҳар рӯз видео мекардам. ҳар рӯз ки фикр мекардам ки ман ҳар рӯз дар як ҷо кор кардастам, лекин хубиш дар он буд ки фарзандои ман дар пешман. мақсад ман авқот мекунам барои кӯдакома, кори хонама мекунам, кори агарот ма мекунам. барои ин кори кардагӣ ман маблағ ба даст мебиёрам. ин мақсад просто гуфтан дигарай, меҳнат карданаш дигарай. ҳамаи ира мақсад меҳнат мекунӣ, азоб мекашӣ. яхе рӯзо буд ки ҳамихе сарма дар мегирифт, мегуфтам ин рӯз намекунам, ин рӯз барои худам вохатной. 1 соат 2 соат мешитам, мегуфтам чӯ намекунам, як рӯз дера, як рӯз ақиб мемона, як рӯз минус мерам гуфта бо мехестам аз паси кору бор, аз паси анаҳами корбори агарот ҳамаша мекардам. мақсад мехостум ки ман ай дигаро чӣ камӣ дорам, ман бояд бикунам, ман метавонам, ҳамаи кор ай дастам мебиёяд гуфта худам дар пеши худам условия мемондум, худам мақсад ягон идея мекардам, мотиватсия мекардам. ҳамин хелай канал, дар бораи канал кушодан мегӯянд мара ҳеҷ ка ёд додагӣ нест. тамошобино ами ютуб задам, как открыть канал, 1000 видео ба 1000 забон мебурояд. ҳамин канали Шаҳлои Наҷмиддин, апаҷони Шаҳло беҳтарин каналай, ман блогер, тамоми нозукиҳоша фаҳмондагиай. инами ҳамин рӯз бигем дар ман 3 жалба омад. ман ҳамин канали апаи Шаҳло дуромадам, жалбара чӣ хел нест мекунӣ, дидам, гирифтам, жалбаҳома нест кардам. ман мақсад ина ман гӯё ки ина моҳи ноябр биёя 1 сол мешава канал ма. то ҳол ман 100% намефаҳмам блогерира. медурам мушкилиҳо пеши рӯи ман мебиёяд, бо блогерҳои пешрафтара занг мезанам, апай хусията занг мезанам, апаҷон мара кормабуд кунед, мара ёрдам кунед. ягон бор ягон ташнӣ гуфтагӣ нест, ҳамаш ёрдам кардагиай. мара занг мезананд, мегӯянд ки чӣ хел канал мекушоӣ. ман мегӯм марҳамат, канали апаи Шаҳлои Наҷмиддин. мақсад намегӯм ки не, ман дар ту ёд наметиҳам, халӣ намегӯм. ман худам ба кадом раҳе ки ёд гирифтам, ҳамон раҳа ба ҳамон одама нишон метиҳам. барои ҳамиқа занҳои меҳрубон беаҳамиятӣ намонен. одами кӯдакдорам пул ба даст мебиёрад. дар ҷои шиштагитам агар кӯшиш кунӣ, ҳамаша роҳатша мебинӣ. анами номерои манижада занг бизанен, марҳамат бигӯен, қати сайда кор кардан мехоҳем. номи канали ма Маладая мама. будроен қатима мақсад дар группаи мама бениҳоят шод мешавам ки подписчикҳои ма, занҳои меҳрубони мо бо ма дар як группа ҳана кор мекунанд. ҳар рӯзе аз саломатии якдигар мо бохабар ҳастем.
иншоаллоҳ ки суханои мара беаҳамият намемонен. Аз ҳамин рӯз иборатан шуморам ягон кор ра пеша мегирен, коре ки албатта барои шумо писанд аст, вале аз ҳамаи нами корҳое ки ман гуфтаистам ки аз таҷрибаи худам гузарондам, мақсад ҳам блогериро пеш бурдуму ҳам фаберлика, ҳардушам ба розигии Аллоҳи меҳрубон бобарор буданд то имрӯза. Иншоаллоҳ дар оянда ҳам аз худои худ боварӣ дорам ки бобароруш мегардонам. тамошобинони азиз, беаҳамият намонен, кор танҳо барои занҳо аст ва канали ютубии ман танҳо ва танҳо барои занҳо аст. ман кӯшиш мекунам чӣ гапе гап мезанам мобайни мо занҳо аст. фикр мекунам ки ин канале ки ман кушодагиам барои мардҳо, ягон барои марди мард, ягон бигем интереснигиш нестай, мақсад кори зан барои зан интереснияй ки имрӯз чӣ кор кард, имрӯз чӣ пухт, имрӯз бо фарзандош чӣ кор кард. барои анаи ҳамиқа ҳазор раҳмат ки ҳамаи шумо то имрӯза наворҳои маро дастгирӣ кардед ва видеоҳои моро тамошо мекунед ки шавқ раҳбати ман зиёдтар мешавад нисбати анамин канал. ва бо ман мақсад субҳи содиқ аз хоб бедор мешавам, бо мегум ки ана ин видеои ман анаиқа просмотр гирифтааст, значит одамода маъқул шида. ана бо кӯшиш мекунам ки ягон видеои бо аз ишда ҷолибтар, аз ишда шавқовартар боша, ки мақсад бо мақсад бинависанд анаму комментарияҳои хуби худа. ҳазор раҳмати калон барои дастгириётон тамошобинони азиз. ҳатман лайкҳои худтонро дариқ надонен. лайк беплай лекин барои ман қадри бениҳоят беандоза дорад ки масалан шумо лайка ки мондем, видеои ман бо просмотрш нақстар мешавад. кадоме ки подписатсия кардаги нест, ҳатман подписатсия кунед. иншоаллоҳ ки ягомчи не ягомчи аз ҳамин канали мо барои худ шумо фоидаву баҳра мегирен. дӯстони азиз, бо ана ҳамин гашничакову укробаком видеои имрӯзаро ба анҷом мерасонам. ҳатман то охира видеои моро тамошо кунед ва раҳмати калон ба он шахсоне ки видеои моро бо рекламаҳош тамошо мекунад. аз замин то осмон миннатдор ҳастам. ҳазор раҳмати калон ба ҳамаи шумо тамошобинони азиз. то наворҳои оянда худованд дар паноҳи исматаш ҳамаи мову шуморо нигаҳбон бошад. ҳамаи бемориҳомона шифои комил битиҳад. бефарзандонмона соҳиби фарзанд кунад. бехонаҳомона соҳиби хона кунад. бо чӣ бугум тамошобинони азиз, кадоме ки дар ҳабс ҳастад, худо илоҳи нам онҳоро аз ҳабс хона озод бигардонад ва падар модарҳои мо ки ҳар куҷое ки бошанд, илоҳи нам дар поошон хор назанад. худованд аз назараш ҳамаи мову шуморо ҳеҷ маҳал дур накунад. хайр тамошобинони азиз, то видеои оянда худованд нигаҳбонатон.